ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ, хуш омадем ба канали оилавии мо. Ва влоги имрӯзаро мо дарони шаҳр сар мекунем. рози мо дар дарони шаҳр қарор дорем ва аз мағозаҳо кушодан қариб як ҳафта мешава. ман як бор омода гирдем, анаи дуюм борай кани бинем да дарони шаҳри мо чӣ гап боша. мардум ҳолам ба термин мегирифта бошанд, яъне ки регистратсия мекарда бошанд ё ки берегистратсия медроянд. ҳозир мебинем. кӯтоҳи гапи мо ҳамин ки ҳозир мебинем. ҳолям чӣ будай? термин мегирифтаи, ном менавистаи, бо ном нависа ки бо фамилия нависа будай. سی минут иҷозатат метаҳам, номта менависӣ. 30 минут иҷозатат метаҳам, дар ҳамин 30 минут медрои чизеро ки успед кунӣ бихарӣ, чизеро ки успед накардӣ мега бобро тамом сирокат истикло. барои ҳамин намедонӣ дар ягон магазин успед намекунӣ, камакӣ медроӣ, ягон читам намедонӣ чӣ бихарӣ. саросимат мекунӣ ки вақта тамом шид бубро тез. дӯстони азиз, инамиҷа омадем, инамира сурат мегирӣ, ба инами регистратсия мекунӣ ва медроӣ. ҳозир ман регистратсия 11:40 бояд ма бдорам. дӯстони азиз, ман дар он магазин дуромада натонистам. очиратам 1 соат баъд мерасидад, надуромадам, бо иҷа омадам. ҳозир мебинем дар иҷам дар очиратам. кане бинем чӣ гап мешавад бо иҷа. дӯстони азиз, ма дуромадам, 20 минут вақтам додан. ака дар 20 минут вақт ман намедонам чира мехарам. хайр дуромадам. тамошобинои азиз, мо ай мағоза биромадем. дар муддати 20 дақиқа бовар кунӣ ҳечира успед намекунӣ. на тамошоро на харида. намедонӣ чира тамошо кунӣ, чира бихарӣ. хай нами дуромадам, бе ҳечи набром гуфта бо пакетак харидам. дар дарониша 2 бакала. намедонӣ чира бихарӣ. охи 20 дақиқа вақтат медам. одамам камай, рости гап одамам нест. соат қати кадагӣ ки ҳастанд мағозаҳоро дигар одамам хушона мета, очират бестан хушона мета ки дам вақти назначениш кардаги магазинчио бестан. барои мо одамам камай. тамошобинои азиз, иҷа бо як мағозаи дига дуромадам. иҷа да 30 минут вақтам додан. ма бояд дар 30 минут чизе ки дар кор боша бояд ки бихарам. дар иҷа хай вақт ма бисёр тарак додам. 30 минут додам. дӯстони азиз, мо ин аи мағозарам биромадем. ака ба тарафи хона меравем. хеле мушкил ай мағоза дуромадам. ай сабабе ки запис мекунӣ ба медроӣ, бо 20 минут ним соат вақтат метам, успед намекунӣ ягон чира хариданда. хайҷа айҷам ячи нимчи харидем.
як мерим хона, насиб боша иншалло ки ба да хона нишон метам хариди бисёр ма худо хоҳад. дӯстони азиз, ина хона да мо расидем соҳу саломат ва хариди кардаги бисёри мара мебинен. ина ҳозир дӯстони азиз, ма айн бакалако гирифтам. тайё гирифтам. тай дига боша яъне розивиш гирифтам. ино майда таракан чем бай пеш гирифтагиём ё бо удобни таракан хушрувакан майдаҳад. чорта гирифтам бо скрипка гирифтам барои мин талабот шавам баркошон мешавам. хеле гирифтам. сузанак чӣ гирифтам? чиз инаира розивишо сафар гирифта будам. хел кардам кабучам гирифтам. ки не нагирифта будам, розиви гирифтам. имрӯз кабуча гирифтам. ин барои болои торта ин ягон кремшда мешапи листяши торта хушрӯ мекуна. крему торта ина тараф мемена. дӯстони азиз, бо як сумкаи дига гирифтам. сумка ҷаҳакам сумкаи хушро махбалам шид яҷо мехизи удобняй дуронашам калони хушрова ина дуронаш ҷои нами ягон билет мехари ягон документа мемонӣ хушровака иҷа ҷои барои танга медози. ақибшдам ба фикрам ки ҳаста. ину дӯстони азиз, акира бинем ки чанд сум шидаги 60 евро буда 19-20 евро шида. ма дур омадам ки скидка рафтаста баъд харидам. беғайр буд сумкаҳо хай ҳами маъқул шид. бисёр сумкаҳо будан. байнем сумка мира маъқул кардам гирифтам. як ҷо мехизи рости гап нағзайда барои як документа нами чизо духтан ягон чизо лёҳкиро гирифтан беҳтарина. инам хел дӯстони азиз, хариди имрӯзаи мо ма ҳар дар омадагим мегӯм роста тамошо мерам, не ки намешава бо медрӯи мебинӣ маҷбур меша ки бихарӣ. хайм хел дӯстони азиз, ҳозир бошам мегзарем ягон чи тайёр кардан. иншалло ки бо мо бимонед. якҷоя тайёр мекунем. дӯстони азиз, иҷода боша камтарак лағмон кардамем. дар иҷа боша барои Сабринаҷона камака дар гӯшти мурғ бульён кардистам, барои ки зулкаш дар мекунад. барои ҳамин ма чанд кашик дига бульён додистам. дар ин бульёном ягон чӣ намедозем, барои ки намефураш на картишка, на сабзӣ, на пиёз, мега ҳеҷ фақат гӯшту об. боша майда мекунем картошка, сабзӣ, пиёз мона дар лағман медозем. иҷа ма ҳамаша тайёр кардам. ҳамақа ки майда мекунем медозем тамом. дӯстони азиз, ина хӯрокҳои мо тайёр шиданд. и ай Сабринаҷонай бе ҳичи ягон на картошка дорад, на пиёз, на ягон чи намефорам гуфт ягон чи надоз. фақат ами хел тайёраш мекунем. иш бошад ай хидмонай ина
лагмани морам тайёр шид. дӯстони азиз, ба мо иштиёи таом, нафароне ки хӯрок мехӯрам, ба онҳо низ иштиёи таом. дӯстони азиз, марҳамат, ина ба сари мизи мо ози косом намебарем, да сари миз мемонем ва хӯрок мехӯрем. дӯстони азиз, қариб фаромӯш карда будам, нафарое савол доданд ки меҳмони шумо кӣ буд рӯз видео рӯзада. меҳмони рӯзаи мо дар видео ки ман сёмка карда будам, меҳмони мо не меҳмонои мо ду нафар буданд, ҳар душа паву хоҳар, муаллимои духтаро буданд, муаллимои Дилнозаҷону Сабринаҷон буданд. ва ёра ман рӯзи як рӯз ҷудо кунем гуфтам, махсус як рӯз ҷудо карданд. он рӯз на дарс доданд, на ягон чи, ҳамин хел ман меҳмонӣ ҷаҳдшон кардам. барои ҳамон муаллимои духтаро буданд. ҳар душ дугоникиян, апаву хоҳаран ҳам бо дугоникиян. ман онҳоро ҷаҳд карда будам. дӯстони азиз, ба фикрам ки дар видеоам гуфтагим нафаҳмиданд, савол додиянд. манам хеле дӯстони азиз, меҳмонои мо муаллимо буданд. ва гуфтанем худованди меҳрубон ҳаматонро нигаҳбон бошад. раҳмат ки дастгирӣ мекунед, суханои беҳтарин менависед. ай ҳаматон миннатдорам. ва гуфтанем ки лайк, комментарияро, зангуларо инчунин фаромӯш накунед. ва боқӣ дар амони худои бузург. худо ҳофиз. хайр, то видеои оянда.